ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар пеши пост қарор дорем дӯстони гиромӣ. аз ин тараф пост мешаваду дарвозаи шаҳр рост меомадар роҳ ба сӯи бозори Корвон ва аз ин тараф шоҳроҳи Душанбе гуфта. хонаи имрӯза ҳамон тамошобини гиромӣ дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз раҳи калон то хонаи ҳамагӣ 200 метр. бисёр бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони гиромӣ, худи ҳавлии фурӯшӣ бениҳоят як ҳавлии уютненькӣ мебошад. ҳавлии зебо бо таъмири хуб таъмин аст, бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. дӯстони гиромӣ, дарахти мевадиҳанда дорад, бо барқ ва об таъмин аст. марҳамат дӯстони азиз, ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе мебошад, наздикии поста ҷойгир аст. набормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шуруъ мекунем дӯстони азиз. қариб 3 сотиқ замин мебошад. чӣ хеле ки гуфтаем 4 дар хона дорад. ҳар 4 хона дар даруни бино, боз ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, кладовка ҳамаш аст дӯстони азиз. кат, инҷо аловхона, инҷо бошад ҳоҷатхона дӯстони азиз. аз инҷо чӣ хеле ки мебинед, боз ҷо ҳаст. марҳамат, ворид мешавем ба даруни бино. марҳамат дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, хона таъмири зебо дорад ва дар инҷо 4 дар хона, якум, дуюм, сеюм, чорум ҳуҷра, дар мобайн бошад ошхона ва дар он ҷо ҳамом, ҳоҷатхона ва кладовка. ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. хона дӯстони азиз бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад дӯстони азиз. медороину зиндагӣ мекунем. инҷо дуюм ҳуҷра. дар наздикии хона дута масҷид, мактаб ҳамагӣ 500 метр ва боз супермаркетҳо, мағозаҳо, аптекаҳо, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. инҷо сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. бо транспортам умуман мушкилӣ нест дӯстони азиз. ва инҷо чорум, яъне охирон ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони гиромӣ, чӣ хеле ки қайд кардем, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад аз беғарзи мана ҳамин телевизор. дигар ҳама чизо меистад, фақат ҳамин телевизора мебаранд тамом дӯстони азиз. хона мана ҳамин гуна таъмири бениҳоят зебо дорад. дӯстони гиромӣ, инҷо ошхона мебошад. ва инҷо дӯстони азиз ҳамом, дар он ҷо унитаз аст. агар харидор хоҳиш кунад, соҳиби ҳамин хона метавонад унитазро дар ин ҷо часпонаду ва дар ин ҷо дармонад дӯстони азиз. харидор хоҳиш кунад, соҳиби хона мекунад. ман ҳамин ҷо ошхона ва инҷо бошад кладовка, ҷои чизмонӣ. инҷо ҳам метавонед шумо дармонед. нархи хона бошад дӯстони азиз 650 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 2182 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шаванд, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ҳавлӣ табиати форам дорад. ҳавлии хуб мебошад. қариб 3 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. марҳамат дӯстони азиз, фақат фурӯшӣ мебошад, яъне алиш намешавад, фақат фурӯшӣ. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаед. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап биёед ки мо муроҷиат кунем. то боздид, барои кор, худо нигаҳбон.